яъне ки ба чӣ хотир? Ба хотире ки бедокумент буданд, аз аэропорти Шереметова гардонданд. Документҳом ҳеҷ проблема надошт. Камтарак мафкуратона хушу ба кор гузоред ва бихонед номи видеоро. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузоред. Кадом нафарҳоеда ки дар шаҳри Москва стоматологи тоҷик дар кор боша, рақамош мебарояд зангаш бизанед. духтури дандон бениҳоят корои хуб дорад, мақсад кортона арзонтар буд мекунад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо зиёда аз 700 000 муҳоҷиронро ба таври маҷбурӣ аз Русия берун мекунанд. Дар Федератсияи Русия алайҳи 700 000 муҳоҷирон аллакай ташкилоти рейдҳо сар шуд. Думаи давлатии Русия дар ин бора хабар буд. Ба қавли сарвари парлумони Русия, ба ҳолати 1 сентябри соли 2025 дар рӯйхати шахсони назоратшаванда номи беш аз 770 000 шаҳрванди хориҷӣ афтидааст. гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия муҳлати реестр ба анҷом расидагӣ буд ва айни ҳол Думаи давлатии Русия ба ҳама огоҳ карда хотиррасон карда гуфт ки алайҳи 700 000 шаҳрванди хориҷӣ рейдҳо ташкил мешаванд ва бо таври маҷбурӣ аз Русия депортатсияшон мекунанд. яъне ки ба чӣ хотир? Ба хотире ки бедокумент буданд ё қарздор буданд ё ки ягон ҷаримаҳоро пардохт кардагӣ набуданд, мисол проблемаҳои худшона ҳал накарданд ва номшон ҳамихел дар чорни списка мондак. Ба ҳамин хотир аллакай нисбати ин нафарҳо рейдо сар шуданд. ҳуқуқҳои шахсоне ки номашон ба ин рӯйхат афтудааст маҳдуд карда шуда, суратҳисоби бонкӣ кушоянд хариду фурӯш наметавонанд карданд. хона, мошин ё дигар амволи қиматбаҳо наметавонанд бихаранд. акди никоҳ банданд ва дигар амалиётҳои муҳимро анҷом диҳанд. чунин шахсон ба таври иҷборӣ аз қаламрави Русия берун карда мешавад. яъне ки наметавонанд то ҳатто суратҳисоби бонкӣ бикушоянд ё ки акди никоҳ бикунанд ё ки кору фаъолият бикунанд. ҳамаи кор барои ин гуна нафарҳое ки номшон дар чорни списка ҳастанд маҳдуд карда мешавад ва бо таври маҷбурӣ аз Русия ин нафарҳоро берун мекунанд. оли кадом нафаре ки медонад номаш дар чорни ҳаст ё ки намедонад, бародаро интизор бошед. видеои ояндада дар ин масъала гап мезанем ки чӣ хел шумо ҳамин чиза фаҳмида метавонед. комментарияҳои шуморо мехонем камтар акнун ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон пересикат кунед ва биёед аз сари нав бо документҳои 100% тоза кор бикунед. номерои ки мебарояд зангшон бизанед, шуморо граница мегзаронанд, мен айн нов документ карда кор мекунед. Қурбонов нависонда. Ассалому алайкум ака. Документҳоямро, паспорт ва загранпаспорт дар Тоҷикистон гум кардам. Ба куҷо муроҷиат кунем? Илтимос ҷавоб медодем. Загранпаспортта мерай ба овиру муроҷиат мекунӣ ва паспорти мақсад тоҷикита мерай ба паспортни соли ҷоизистон муроҷиат мекунӣ. Шарифзода нависонда. Ассалому алайкум ака. ман 11 моҳ дар фирмаи велострой кор кардам. 1 моҳ патент ва регистратсия доштам, Тоҷикистон омадам. 3 моҳ 25 рӯзи содуми 25 октябр аз аэропорти Шереметова гардондам. документҳом ҳеҷ проблема надошт. телефонам нав 1 моҳ истифода бурда будам. чизои исломӣ дошт. не ки хато накунам, гуфтан маъқул нашидӣ. чӣ шид гуфтан? Гардондан. сабаби асосӣ дар чӣ бошад? сабаби асосӣ ҳамун телефонта тафтиш кардан, ҳаминам шида метавонад бародар. ва барои документҳо гуфтаест ки документҳом 100% буд, ман ягон проблема надоштам. мо доим барои шумо ҳозир мегӯем ки вақтҳои охир бисёри нафарҳое ки сафар мекунанд ба Федератсияи Русия бе ягон причинара метавонанд ки бигардонашон. Соня нависонда. Салом додарҷон. болои экран авфи муҳоҷирон навистаед. мешавад лекин худат нашидаем мегӣ. ба фикр ман дар онҷо нависондагиам ки авф мешава ва аломати савол мондагиам. тофтеса дар ҳамин камера ба фикрам на тофтеса бошад пешка ва бихонам онҷоро. мо ҳар чизеро ки номи видео мемонем, илтимос амура хушу аҳамият битен, камтарак мафкуратона хушу ба кор гузоред ва бихонед номи видеоро, баъд бидроед тамошо кунем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака. даъваткунӣ ба хизмат тамом шуда ё ки не? худованд хоста бошад, видеои оянда дар ҳамин масъала мешавад. шумо интизор бошед ва тамошо мекунем баъдан. як нафари дигар нависондае ки салом ака. акаи Айросия омадем. 1 моҳ пеш бо чанд қапас гашта рафта метавонем ки проблема нашавад. дар ин масъала ҳеҷ кас шуморо ҳеҷ чиз гуфта наметавонад ки
ҳага метонӣ бира ё рӯз дига метонӣ аз тақдиртон мебинем бародар азиз. 7 нависонда. Салому алейкум, акай Сорбон. Ман документом 100% буд. Мора ведварение задам. Чанд сола боша ведварение. Ведварение ҳамон ҷое ки ба шумо ҳалномаи суда мебарора метиҳад, муҳлатша танҳо аз ҳамон ҷо фаҳмида метавонед шумо. Ай проверкаҳое ки ҳастанд, дар проверкаҳо срокша дида намешавад. Як нафари дигар нависондае ки салому алейкум. Агар ман дар Тоҷикистон бедавернес мошин ҳай кунам, штраф мекунанд мара, агар мошини отам боша, ответ бите. Агар ки права надошта бошӣ, баъдан дар ин ҳолат штрафи калон дорад. А вақте ки ҳуҷҷати ронандагӣ дошта бошӣ ва давернес надошта бошӣ, дар ин ҳолат ҷаримааш сабуктар мебошад. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алейкум акай Сорбон. Ман дар Федератсияи Россия аз Золотая корона қарзи калон дорам. Метавонам ки аз Россия бубурам. аз Золотая корона вақте ки шумо қарзидор ҳастен, агар ҳамин Золотая корона шуморо дар суд додагӣ набоша, бале метонем бароед. Лекин агар дар суд додагӣ боша барои пардохт накардани пул, дар ин ҳолат суд шуморо запрет мемонад ки аз Россия баромада натонед. Ҳамин суд додан ё надоданша аниқ куненавад. Бадиев нависонда. Салом. Дар бораи Абла ва Кӯака пешакӣ раҳмат. Худо хоҳад мо чихеле ки гуфтем видеои оянда дар ҳамин масъала мешавад. Интизор бошен ва маълумоти пуррара аз мо дастрас мекунем. Назар нависонда. Салом ака. Чихеле фаҳмем ки выезди мо чанд сола маҳкамае. Мо дар ин бора гуфтем ки ҳамон ҷое ки шуморо депортатсия мекунад, ҳамон вақт шумо метавонистем ки аз ҳамон ҷоҳо бифаҳмед. Яъне ки ин сайтҳои интернетие ки ҳастаи тафтиш мекунанд, ё муҳлатша дида наметавонанд. Яъне бесрок мегӯянд ки шумо выездтон кушода ё ки маҳкам, ҳамин қадарша мегӯянд барои шумо. А так срокш чанд қамонда ё чанд қадарина, ин чиз бо ин сайтҳои интернетӣ маълум карда намешавад. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.